Хазрат, имей нужно для того, чтобы, во-первых, был контроль ввоза незаконного оборота мобильными телефонами, и во-вторых, чтобы правоохранительные органы, которые работают с утерянными телефонами или, можно сказать, с утерянными телефонами, им будет легче находить. дар амал татбиқ намудани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби ба қайдгирии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ метавонад ба андозаи хеле назаррас ба пешгирии воридоти ғайриқонунии телефонҳои мобилӣ мусоидат намояд, чунки тибқи қарори мазкур телефонҳои мобилӣ ки ба ҳудуди гумрукии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешаванд, танҳо баъд аз пурра ба расмияти гумрукӣ дароварда шуданашон метавонанд ки дар маркази ба қайдгирии ё ки дар системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ ба қайд гирифта шаванд. Пешгирӣ ба таври ғайриқонунӣ ворид намудани телефонҳои мобилӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва пурра ба расмияти гумрукӣ дароварда шудани телефонҳои мобилӣ ва дар ин баробар ба пуррагӣ пардохт гардидани пардохтҳои гумрукӣ метавонад ки ба ғанӣ гардидани қисми даромади бюджети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат намояд. аз навбақайгирӣ айни ҳол аз тарафи сохтор вазоратҳои дахлдор барои ба тариқи ройгон аз навбақайгирии воситаҳои мазкур як қатор лоиҳаҳои пешбинӣ карда истодаанд. мо шабонарӯзӣ кӯшиш намуда истодаем ки ба қайдгирии ҳанамин воситаҳои мобилии алоқаи барқиро қулай, яъне ки хизматрасониша басифат ва аз рӯи имкониятҳои мавҷуда метавонем дар баъзе мавридҳо ё ки дар ҳамаи мавридҳо ба тариқи ройгон пешон.